ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. бародарони азиз, хуш омадед ба канали мо дар навор. имрӯза инми чизҳои шумо дидаисед бародаро, ин мироро мо ба навор гирифтем. ҳатман видеоро то охир тамошо кунед ва дастгирии худро фаромӯш накунед. дар канали мо илтимос касони подписатсия кардаги нестед, ҳатман подписатсия кунед ва ҳамун лайка бародаро илтимос биҷиқед. агар битонед видеои моро падилитса кунед, чунки ҳами дастгирии шумо пешрави мо ай бародаро. ҳами шумо дастгирӣ мекунем, мо баҳри шумо беҳтарин наворҳо иншоалло пешкаш мекунем. худованд нигаҳбонтон боша. видеои имрӯзаи моро то охир тамошо кунед ва фикри худро дар комментарии ҳатман нависед бародарои азиз. дӯстони азиз, сарпарасти видеороликҳои канали мо компанияи софсавдо мебошад, ки дар он ҷо шумо метавонед дороҳои гиёҳӣ барои рехтани мӯи сар, ришро ғафз кардан, сафедии пӯсти бадан, худро фарбе ё хароб кардан ва дигар бемориҳое ки дар рӯи экран мебинед. барои дастрасӣ кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. доставка дар Москва ва Санкт-Петербург дар муддати 1 соат ва ба дигар шаҳрҳои Россия дар муддати 3 ё 4 рӯз. софсавдо, ба ҳама дард даво. ина бародаро ба хоб инаира 5000 мега, иша 53000, 5300. калонтарака 5300 мега, иша 5000 бо савдо мешавад бародаро. иха бо савдо мешавад. Ёш чандиан? Инам ёра иш карда нагуфтам 55 та видео дاشتم 55 шунда бародаро ё ҳеч кара гусаги нест қай. инам ёра видео моло акҷон моло ёвонам бародаро. бо моло ёвонам бародаро. арзон шудааст. бародаро ёвон не бародари шумо ай омадаст ина? ё ай худки ёвон омадаги ай. бародар мон ай худки бегу чино ям мардум ман бародаро бузор. ё чанди шука яка? ё ҳардуш 13 1300 ҳар душа 1300 сомон шуда. Очабачан ё? Очабачан ҳар душа 1300. ина бародаро ғаноҷини майда гуфтен ғаноҷин уш бақай ё? ишам ғаноҷин ишам ғаноҷин ё? ҳамаш бародаро ё ғаноҷин. чанд 3800 иши 2000 чанди 2800 шумега бо савдо мешавад 32,250 кан надодастиш бародаро. айха бо савдо мешавад. иша чанд кай? иша 3400 мегам. 3400 мега бо савдо. бародаро ё 5000 савдо шудагиам. ё шош 5000 савдо шудагиам, калмоша 5000 мега. ёша 5000 савдо. бо калмарош 5000 бародаро буқачаҳо 5 та буқачаҳ. ё чандиан нархошу? нархош чандиан? 48 шумо гуфтаисе ё? 4800 гуфтаисе. бозор чанд гуфтаисе? ҳарша 8500 кан надодаст. бародаро буқачаҳо. ишмо чандиан ака? 47 мегем муомила дорам чанди? 47 4700 шумо бо савдо мешавад. 4700 шумо бо савдо мешавад. ина бародаро бузои фурӯшӣ 1400 1000 сум ҳар хела нарх. шумо чабачарам аст. почабача чанд сум аст? 1500 шумо почабачара. ҳар хела нарх. 1400 1500 1000 сум. савдо мешавад.
бародаро ё и чандай нархаш? Шашин мазор. Ёш панҷними ё? И шашин мазор ёш панҷними бародаро. Бу савдо мешавад. И сеташ панҷними мазория ё? И калонаш 6000. Ёшам бародаро. бародаро ё ҳамаш қишқорана модана усфанда қишқору ҳар хелам бародаро и калмо шандия 1700 шумега бародаро бо савдо мешавад 1700 1700 шумега и майдаши якни мазор бародаро ё ҳаҷ бихана бо қачаато бохой ёшам чандаи Jak hasz greta ja słowo mówisz, greta ja słowa mówisz. я сола Panjoya kardın işte çılına. ира 4900 ура 5100 бародаро ира 4900 ура 5100 бозор кардаги шумо шумо дақиқа надодеш дақиқа додагӣ шумес бародаро шумо чанди шумеге уша 55 иша 54 бародаро або хоб барои сад нигаҳ мекунӣ мебоқӣ шуд бародаро ғаноҷинакҳои майдаҳад ё чандишке 3000 мегем 3000 шумо бо савдо мешавад бозоршан чиқар بازار ایرا 27 26 نیم ира 27000 26 2700 на дусалачанҳои майдаҳ на бародаро бузо ё қишқорон ҳамашо نه ستاش مدار сета и сета мода бародаро иш нара ин мода чандиян اون مدار 800 میگم 800 шумо мега бо савдо мешавад ин нараши نشان 900 иш 900 боз чи این بزا 900 900 900 сомон мебост бародаро 800 900 савдо мешавад иғноҷина ё чанд сум шикаи 2700 шикаи сан бародаро наметир шумо чанд шмеге 3200 шуктаисаси якам 3200 Mol şiveta. ина бародаро гӯспанди қишқорҳои оптам ё ҳамаш модан ё нар мода арраш ҳамаш нарано ё қишқор дастан бародаро 1300 шумега 1300 бо савдо мешавад оптумшун 1300 нигаш намарга нигаш 1300 шумега бо савдо мешавад бародаро бақа 4800 сомон шумега бо савдо мешавад 4800 бо савдо мешавад хай хуб бошам ҳами як ним сола аям як сола як ним сола мехайо бародаро 4800 шумега 4800 бо савдо мешавад бародаро ба қачаато ҳамаш бақан ҳардаш ҳаҷ бақан чанди шукаи 4 и чандай 4500 шумега ира бу савдо мешавад иша 7500 шумега иша бу савдо мешавад 4700 ина бародаро ё наран ё мода ё қишқоран бародаро ё 1200 гуфтӣ ё 1200 умоши 1000 сум бародаро 600 сум 1200 1800 ҳар хелам бародаро нарх бародаро бақа мегуфте барои боқидан ина барои боқидан бақа ёш нархша чанд каяка нархшанда нархшам 5400 додагиш не сар ҳозир мегам кад бигираш 54 метуш бародаро бақаи хубай бақаи калони соза бародаро
бародаро бузов гӯспанду бузору 7.5 ҳар хела не нархош 750 850 750 850 бо савдо мешавад اینم یا 750 850 бо савдо мешавад اینا بقا برادرو نرخ چند که یک جان نرخ چند است اکا نرخ چند است این همین نرخش اگر 6,500 معامله داره 6,500 میگه با سودا میشه 6,500 با ارزان‌تر میگه بازار چند کرد بازار اگر 6,061 58 59 هر خیلی 58 59 61 هر خیلی برادر ای با سودا میشه اینا دوتش بزود برادرو بخو یا نرخش چندی هم خوشو 5 میگیم شو 5 گفته است بازار چند چوکای است بازار هست گفته 48 بازار در 48 گفته است شو برادرو دقیقا روزی نیستن دقیقا کانال